ассалому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, онҳое ки ин видеоро тамошо мекунед. Ман Орифзода Муродалӣ ҳастам, яке аз старши директорони ширкати Фаберлик ва мехоҳам барои шумо имрӯз дар бораи ширкати Фаберлик як камтар маълумотҳо диҳам барои асосан бародарону хоҳароне ки дар мусофирату ғарибӣ дар шаҳрҳои гуногуни Федератсияи Русия ҳастед ва умуман дар дохили кишвари Тоҷикистон ҳам бошед. Агар шумо ин видеоро тамошо мекунед, мехоҳам дар бораи ширкати Фаберлик ба шумо як кам маълумотҳо диҳам. Онҳое ки дар бораи ширкати Фаберлик маълумот надоранд, ин ширкат ширкати российский аст, яъне ки аз давлати Русия ҳаст ва дар ин ширкат зиёда аз 10,000 намуд номгӯи маҳсулотҳо истеҳсол мешавад. Аз ҷумла маҳсулотҳо барои нигаҳдории пӯсту рӯй, барои нигаҳдории мӯи сар, маҳсулотҳои гигиенаи шахсӣ, маҳсулотҳои табобатӣ, яъне ки барои саломатӣ, маҳсулотҳои кӯдакона, мардона, занона ва ғайра. Инчунин дар ширкати Фаберлик либосҳои пойафзол низ ҳаст ва маҳсулотҳои, яъне ки баъзе барои ҳайвонот ҳам ҳаст. ҳамин тавр ширкат зиёда аз 10,000 намуд номгӯи маҳсулотҳо дорад ва 3 намуди имкониятҳо дорад. касе ки хоҳад аз имкониятҳои ширкат истифода барад, ягон душворие нест, танҳо бояд бо ширкат шумо ҳамроҳ шавед, бо мо ҳамроҳ шавед. мо шуморо дар ширкат номнавис мекунем. Номнавис шудан дар ширкати Фаберлик комилан ройгон аст, бепул аст ва шумо метавонед ки аз имконияти аввале ки дар ширкат ҳаст истифода баред. Ин ҳам бошад, ном дорад харидор. Харидор будан дар ширкати Фаберлик 3 фоидаи худро дорад. шумо маҳсулотҳоро бо сифат оригинал, яъне ки ба даст меоред. дуюм бошад 20% арзон ва сеюм баъд аз ҳар як хариди кардаатон ширкат ба шумо тӯҳфаҳо медиҳад. аз ҷумла тӯҳфаи ҳоло ки дар ширкат рафта истодааст, 2 атр ҳаст, яке мардона, яке занона, ки ҳамагӣ дар Тоҷикистон бошед ба миқдори 250 сомонӣ харид менамоед ва аз 250 сомонӣ зиёд ки харид кардед, дар каталоги оянда дар хариди дуюми шумо ширкат ба шумо ин 2 атрро тӯҳфа медиҳад. дар Русия бошед, ҳамагӣ 1500 рубл ё 1600 рубл кифоягӣ мекунад ки шумо ин 2 атрро тӯҳфа бигиред. ин танҳо имконияти якуми ширкат аст. имконияти дуюми ширкати Фаберлик бошад, фурӯшанда консултант ном дорад ки шумо метавонед маҳсулотҳоро аз ширкат ба 20-26% тахфиф, яъне ки скидка ба даст биёред ва ба дигарон дар болояш ба гӯем 20-26% фоида монда пешниҳод карда бифурӯшед ва ҳамин тавр фоидаи пулӣ ба даст биёред. инчунин ҳаст сеюм беҳтарин имконияте ки дар ширкати Фаберлик шумо метавонед пули гӯем ки хубро аз ҳисоби бизнес бо ширкати Фаберлик ба даст биёред. ин бошад, ном дорад бизнес бо ширкати Фаберлик, ки дар бизнес бо ширкат шумо танҳо маҳсулотҳоро барои худатон харидорӣ менамоед ва истифода мебаред ва ҳамин тавр ба дигарон тавсия медиҳед. ба наздикон, шиносон фарқ надорад, бегонаҳо маҳсулотҳои ширкатро, имкониятҳои ширкатро пешниҳод мекунед ва онҳо низ барои худ харидорӣ мекунанд. аз ҳисоби хариди онҳо ширкат ба шумо аз ҳисоби маркетинг план, яъне ки нақшаи тиҷоратие ки дар ширкати Фаберлик вуҷуд дорад, яъне ки аз 3% то 23% ширкат ба шумо фоидаи пулӣ ба даст меорад. ҳамин тавр дар Тоҷикистон аз 20 сомонӣ ками кам, яъне ки 19 сомон 80 грам то 4554 сомон то 23% даромад. аз ҳисоби ана ҳамон нақшаи тиҷоратӣ ва гурӯҳи корие ки шумо ташкил медиҳед, яъне ки гурӯҳи корӣ гуфта киро мо дар назар дорем, ҳамон шахсонеро ки шумо даъват кардед ва онҳо барои худ харидорӣ мекунанд, фарқ надорад, мехаранд, мефурӯшанд, худашон истифода мебаранд. ана ҳамин тавр ва ширкат системаи балӣ дорад ки аз ҳисоби анамин баллови система шуморо ширкат мегӯем ки даромади пулиятонро муайян мекунад ки чӣ қадар балл иҷро кардед, ҳамон қадар даромади пулӣ ба даст хоҳед овард. оиди боз маълумотҳои пурратар шумо метавонед ба мо муроҷиат кунед. рақамҳои телефони мо дар зери видео вуҷуд дорад. шумо метавонед бинависед ба месенҷерҳои мо, WhatsApp, Viber ва Telegram. чӣ дар Русия бошед, чӣ дар Тоҷикистон, шумо метавонед даромади худатонро дар Русия то 100,000 рубл зиёдтар боз боло баред, дар Тоҷикистон бошед то 10-15,000 сомонӣ боло баред. ин танҳо як қисми поёни даромади ширкат аст, то 4554 сомонӣ. аммо имкони боз аз ин ҳам зиёдтар боло бурдан вуҷуд дорад, чунки дар ширкат зиёда аз 10,000 намуд номгӯи маҳсулотҳо аст ва ҳамаи ин маҳсулотҳо талаботи худро доранд, талабгорҳои худро доранд, истифодабарандагони худро доранд. аз шумо танҳо як вазифа аст ки
маҳсулотро ба дигарон, ширкатро ба дигарон пешниҳод кунед. Харидорон ва консультантҳои навро ҳамроҳи худатон ба ширкат даъват кунед ва даромади пулӣ биёред. ёдовар мешавам ки аввалан барои он ки шумо дар ширкат тавонед даромади худро боло баред, бояд шумо оиди ширкат, оиди маҳсулотҳои ширкат, оиди имкониятҳои ширкат маълумотҳои пурраро худатон шахсан аввал ба даст биёред, баъдан ба дигарон пешниҳод кунед. барои таваҷҷӯҳатон ташаккури зиёд. Саломату сарбаланду муваффақ бошед. марҳамат муроҷиат кунед. иншоалло бо ҳамкорӣ бо шумо бисёр ҳам шод хоҳем шуд. дар паноҳи худованди пок бошед.